радиои озодӣ барои матбуоти Тоҷикистон манбаи аслии хабарӣ унвон шудааст. Чунин аст хулосаи маркази таҳқиқотии Бозтоб, ки гуфтааст сомонаи интернетии радиои озодӣ барои аксар нашрияҳои Тоҷикистон чун манбаи аслии хабар хизмат мекунад. манбаҳои хабар дар Тоҷикистон хеле маҳдуд боқӣ монданд. боз ҳам бештари маврид мо мебинем ки расонаҳои Тоҷикистон истифода мекунанд, аз ҷумла матбуоти чопии Тоҷикистон истифода мекунад ба сифати сарчашмаи хабари худ боз ҳам радиои озодӣ-ро. дар маросиме ки рӯзи 2 декабр дар Душанбе баргузор шуд, Маркази таҳқиқоти иҷтимоии Зеркала бар пояи як пурсиш ҳафтаномаи Азия Плюс-ро нашрия ва Ольга Тутубалинаро хабарнигори сол унвон кард. Оҷонсии хабарии озодагон як кашфиёт дар фазои иттилоотии Тоҷикистон ва ҳафтаномаи Оилаву радиои ватан маҳбубтарин нашрия ва радиои маҳаллӣ унвон шуданд. тафсилоти бештар дар сайти интернети Радиои Озодӣ. дар натиҷаи як амалиёти муштараки нирӯҳои интизомии Тоҷикистону Афғонистон дар як рӯстои марзии Афғонистон ду духтари тоҷике ошкор шуд, ки гаравгони қочоқи маводи мухаддир шуданд. ин амалиёт соли гузашта анҷом шуд ва бозпурсии духтарҳо нишон дод, ки онҳо бар ивази маводи мухаддир нахуст ба гарав бурда шуда, баъдан бо гаравгонгирҳои афғон издивоҷ кардаанд. آماده بودن و عروسی کرده بودن با طرفای افغان ما بردیم در پنجه خالص کردیم که متاسفانه ما گفتن که ما عروسی کردیم مشاورای ما هست. این اظهارات در نشستی مطبوعاتی در دوشنبه صدا داد که همایش 3 روزه مسئولین مبارزه با مواد مخدر 12 کشور از جمله سازمان ملل متحد و اتحاد اروپا را نتیجه گیری کرد. ҳодисаи ба гарав афтодани шаҳрвандони Тоҷикистон маъмулан дар манотиқи марзӣ бо Афғонистон ба қайд мерасад, ки дар бисёр ҳолатҳо аз ҳамкории шаҳрвандони Тоҷикистон бо қочоқчиёни маводи мухаддир шаҳодат медиҳад. созмони меҳнат омода шудааст муҳоҷирони кории тоҷикро пеш аз сафар ба Русия суғурта кунад. бо назардошти ин ки аз соли 2014 доштани суғуртаи тиббӣ барои муҳоҷирони тоҷик аз рӯи қонунҳои Русия амри зарурӣ дониста мешавад, созмони меҳнат гуфтааст дар баробари кӯмаки амалӣ омодааст инчунин ёрии ҳуқуқиро барои шаҳрвандон ироа кунад. мақомоти шаҳри Душанбе иҷозат доданд, ки корҳои сохтмонии як бинои истиқоматии 14 ошёна дар кӯчаи Шоҳ Темурӣ ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт дубора фаъол шавад. сохтмони ин бино моҳи август аз тарафи мақомоти шаҳри Душанбе қатъ карда шуд. саҳҳомон нигаронии худро аз ин вазъ дар номаи ба унвонии президент ҳам ирсол карданд. дар сурати пурра ба анҷом расидани сохтмони ин хона 120 хонавода соҳиби манзили нав хоҳанд шуд. ва барои дарёфти ахбори бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ муроҷиат кунед. ҳамчунин хабарҳои охирро аз шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ дарёфт кунед.